Дар бораи қатраи оби дида, бародари азиз, ман як ҳадиса мисол меорам. Ҷаноб Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам дар шаби меъроҷ шуд. Мега, вақте мо ҷаннату дӯзахта барои ман нишон доданд, ман, мега, дар дӯзах даромадам. Як оташи хеле шӯълавар, як оташи хеле калоне буд, ки Ҷабраил ӯро барои ман нишон дод. Мега, ҳайбати ӯ, ваҳми ӯ, мега, дар дили ман нишаст, хеле хайф будам. Гуфтум: «Ё Ҷибрил, ин оташ ин қадар шӯълавар, ин оташ ин қадар сахту калон барои ки аст?» Ҷабраил алайҳиссалом гуфт: «Барои гунаҳкорои уммати ту ҳастӣ». Мега, ин лаҳза ман дар ҳол гирён шудум, дуо кардум назди Парвардигор: ин қадар оташи сахт ин умматҳои мана месӯзад. Як лаҳзае буд, мега, як малоика дар дасташ як косаи хеле майдае, дар даст як косаи хеле майдае овард. Дар таи он коса, мега, як камтари обе буд. Ҳамун обо, мега, пошид дар болои ҳамун оташ. Ҳамун оташи калон ҳама хомӯш шид, мега, ягон зарраи оташ боқӣ намонд. Гуфтам: «Субҳоналлоҳ, ё Ҷибрил, ин об чӣ обе буд, ин қадар оташи калона хомӯш кардон?» Ҳазрати Ҷабраил алайҳиссалом гуфт, ки ин об қатраҳои оби дидаи умматҳои ту буд, қатраҳои оби дидаи умматҳои ту буд, ки оташе ки бояд месӯзон шу, онҳоро хомӯш кард. Ба ҳамин хотир Раббулъоламин мега, ҳар инсоне ки аз тарси ман як бор як қатра оби дида резонда боша, ҳаргиз ӯ шахсияти оташи дӯзах намесӯзад. Раббулъоламин биафшон қатраи ашке, ки ман ҳастам харидораш. Раббулъоламин аз бандаҳош чор қатраро дӯст медорад: оби дидае, ки ба хотири ӯ ё ин ки аз тарси ӯ мерезад, арақи бадане, ки дар роҳи Худо хизмат мению мечакад, ва хуни қурбонӣ ва хуни шаҳид. Ин чор қатраро Худованд аз бандаҳош дӯст.